салом бинандагони хабартиҷӣ. ҳафтаи оянда дар Лос Вегас муҳорибаи Конор Макгрегор бо рамзи кории амрикоӣ Доналд Сероне баргузор мегардад. маълум гардидааст, ки Конор Макгрегор дар муҳориба бо Доналд Сероне чӣ миқдор маблағ ба даст меорад. ба иттилои сомонаи варзишии рамзи кории ирландӣ, аз муҳорибаи мазкур $5 миллион даромад ба даст хоҳад овард. рақиби ӯ Доналд Сероне соҳиби $2 миллион хоҳад гардид. барои Сероне ин гаронарзиштарин набард дар таҷрибаи кории ӯ ба ҳисоб меравад. набарди Конор Макгрегор бо Доналд Сероне рӯзи 18 январ дар Лос Вегас баргузор мегардад. қобили зикр, ки Конор дар муҳориба бо Ҳабиб Нурмагомедов $3 миллион фоида ба даст оварда буд. Сероне бошад дар охирин набарди худ бо Ҷастин Гейҷи ҳамагӣ $195,000 гирифта буд. Макгрегор моҳи октябри соли 2018 аз рамзи кории доғистонӣ Ҳабиб Нурмагомедов шикаст хӯрда буд ва аз он замон то ҳол ба майдон набаромад. Доналд Сероне дар ду муҳорибаи ахири худ аз ҳар ду рақибаш шикаст хӯрд. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред? Кӣ ғалаба мебарояд, Конор Макгрегор ё ки Доналд Сероне? ҳатман дар комментария нависед.